Раднои амада салом алейкум. Амакаса созе, хонаободе, тансияте, хирсанде, настроениётон созай. Имрӯз 9 сентябр 2023 дар Тоҷикистон ҷашни истиқлолият рафтааст. 32-мин солгарди ҷашни истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва имрӯз бошад дар Самарская област интихоботай. Унавакага интихобот омадем. барои пешравии ҳами ҷомеа губернатори Самарская областиро интихоб кардему ва хостем имрӯз ҳамватанонмона табрик кунем. Ҳаматона табрик карданем. боз як бор дигар бо ҷашни истиқлолият ҳаматонда тансиятӣ, хонаободӣ, саломатӣ, хирсандӣ, хушбахтӣ, пешравӣ дар зиндагӣ, дар кор, ҳама вақт сарбаланд боше, ҳама вақт хирсанд боше, ҳама вақт тансият хонаобод боше, хушбахт боше, ҳеҷ вақт зиқ нагарде, ҳама вақт хирсанд гарде. кадоме фарзанд надошта боша, мода илоҳим фарзанд, кадоме хона надошта боша, мода хона, кадоме гишнаву ташна боша, илоҳим ҳамашон ҳама вақт сер бошанд ва тамоми хушиҳои зиндагиро шумода таманно дорем. ай ҳамин ғарибӣ истода, ҳама каса обод боше. бо чӣ навигариҳое шуд? ҳай дар канал мепартоем. ай шумо як ҳафт дуо, ай мо ҳам иншоаллоҳ дар ҳаққи тамоми мардуми тоҷик дуо мекунем ки ҳама вақт тансияту хонаобод бошанд. худтона эҳтиёт кунед.